Дар деҳаи Путхини ноҳия Айнӣ бо исми Ёрмаҳмад чӯпон буд. Вақте ки вай мерад, як уқобча майдакаколи мебиёрад, пеши мурғҳошро сар метиҳад. Баъд мурғҳо калон мешаванд, уқобам калон мешавад ва парвоз кардан наметавонад. Як рӯз мебинад, ки уқоб омадааст. Баъд ба сӯи уқоб нигоҳ мекунад, мегӯяд, ки чӣ ба ман ҳамин уқоб нашудам? Баъд мурғҳо мегӯянд, ки ту уқоб будӣ, лекин вақти гашта мурғ шуд. Бо кӣ бишинед, бо кӣ бихезед, ҳамун муҳит таъсир мекунад. Бо моли ҳамнишин Ишон бар ман асар кард. Вагарна ман ҳамон хорам, ки ҳастам. Офарин. Шеъри кӣ буд? Шумо хонед, шеъри кӣ буд? Шеъри Саъдӣ. Саъдӣ. Фақат сараш хел буд, гули Гули хушбӯй дар ҳаммом рӯзе расид аз дасти маҳбубе ба дастам. Бигуфт, то ман гули ночиз будам. Гули хушбӯй дар ҳаммом рӯз